симои эргашбойҷӯраевро хурду калони маҳаллаи содирхон ҳофиз хуб мешиносанд. ин бесабаб нест. ӯ набираи тоҷири маъруфи асри 19 эргашбой ҳоҷи муҳаммедов буда бинобар сарватманд буданаш ба ӯ тахаллуси бойбачаро гузошта буданд. эргашбои имрӯза ҳоло ба синни 64 даромада хеле ба бобояш монанд аст. бинобар гуфти ӯ ҳарчанд таърихшинос нест, аммо доири зиндагиномаи бобояш маълумоти васеъ дорад. аз нақл ва хотираҳои модараш бобояш як шахси доно, бомаърифат ва фарҳангдӯст будааст. бобои ман соли 1880 таваллуд ёфтагӣ ва ё дар асоси кори мекардагишон тиҷорати меваҳои хушк ва анда боғҳои калонашон будаги анҷа мевон доштаги бозоранда бисёр дӯконашон коргаро будаги ваҳо мевон доштаги сони вагон карди тарафҳои Россию Европу бурда ва мекардаги ҳамин одами бисёр ҳам корчалон будаги декун ҳам вақтанда акун инҷа ин ҳавли бошад агар ҳавли ҳаминҷа як чакалакзор будаги акун гуфти модарам акун ман вай намедонистам акун модарам мегуфт солҳои ҳамун даҳанда ҳамин вая чакалакзорро харида ҳаминҷо ҳамин иморота Абухорои Самарқанд вая устоҳо овардаги мобайни 2 сол ба ҳаминҷа пӯшта мана даромада шиштагӣ ва онда 6 фарзандашон буд 2 писару 6 духтар. модари ман аз ҳама хурдӣ солҳои бисёр баъди кулак шуданашон буд инҷа амбулатория шуд. баъди вай мактаби миёна то 5 синф мехондана 40 сол соли охирин 40 сол общежитии медколледж барои духтарон ҳаминҷо 40 сол ваҳо хонда зиндагонӣ мекардам. баъди вай мана солҳои 91 ваҳо дига общежитӣ додам бад инҷа мана ҳаракат кардану бо азгар барқарор аз нав барқарор номи ҳамонои барора мегуфта ҳамин осорхони таъмир карда инҷа таъмир карда истода соли 94 анда тайёр шуд. ҳамин ҷашни наврӯз ба 22 март анда инҷа кушодагӣ буданд. бисёр одамои бисёр омадагӣ буданд. имрӯз дар хонаи бобоии эргашбой рӯзи ёдгориҳои таърихӣ ва маданият таҷлил карда шуд. дар ин ҷамъомад муовини раиси шаҳри хуҷанд Нуруллозода Фирӯза ва сардори бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бо як қатор таърихшиносону ҳунармандон иштирок доштанд. доири осорхонаи этнографӣ гуфта шуд ки ин хона дар асри 19 замони гузашта бо тамоми санъати меъмории миллии он вақта бо ҷалби меъморону ҳунармандони Самарқанду Бухоро бунёд шудааст. ана ҳамин хона осорхонаи эргашбойбача дидан кардем ва чӣ қадар бо дидани ана ҳамин хонаҳое ки ҳамчун хона осорхона ҳифз шудааст кас метавонад барои худаш бардоштҳо ва фарҳанги асрҳои пешинаи мо руҷӯъ кунад ва ифтихор аз он мекунад ки чӣ қадар гузаштагони мо ҳаёти диди худашон фарҳанги болои худашона доштанд. гурӯҳи корӣ аз осорхонаи эргашбойбача дидан карда ёдовар шуданд ки дар шаҳри хуҷанд 64 адад ёдгориҳои таърихӣ, давраҳои гуногун, ёдгории таърихӣ, осори қадима ва дигар сарчашмаҳои таърихию фарҳангии миллатамон ҳифз шуда то замони мо расидааст. дар ин радиф ҳавлии эргашбойбача ҳамчун хона осорхона ҳифз шудааст. алҳол дар шаҳри хуҷанд 64 ёдгории таърихӣ мавҷуд аст. 64 ёдгории таърихӣ ки аз он 3 адад дар нишони ЮНЕСКО 30 адади дигар аҳамияти ҷумҳуриявӣ дорад ва 31 адади дигар аҳамияти маҳаллӣ дорад. бояд гуфт ки рӯзи ёдгориҳои таърих ва маданият дар шаҳри хуҷанд ҳар сол қайд карда мешавад ва ҳадаф аз ҷашнгирии ин рӯз ҳифз намудани ин мероси гаронбаҳо ва кӯшиш кардан барои эҳё ва барқарор кардани онҳо мебошад, зеро ёдгориҳо ҳамчун сабақи таърихӣ ба наслҳои оянда мерос гузошта мешаванд. яке аз ёдгориҳои таърихие ки имрӯз ба маърази тамошо гузошта шуд ана ин асб аробаи дучархаи самарқандӣ мебошад.
ин асп ароба таърихи 200 сола яъне 2 асрагӣ дорад. ана бо ана ҳамин асп ароба дар давраҳои пеш, дар замонҳои қадим дар хоҷагии қишлоқ ва ҳамчунин дар рӯзғор мардум васеъ истифода мебурданд. аз рӯи маълумотҳои ба дастрасида ана ҳамин асп ароба то ба имрӯз бо нусхаи аслии худ бе реставратсия омада расидааст.